салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. имрӯз барои Муҳиддини Кабирӣ, барои ду блогере ки дар театри Российской Федератсия ҳастанд, ман заявление пешон кардам. Именно Генеральной прокуратуры Российской Федератсия да. Ду блогере ки имрӯз модарои тоҷика дар шабакаҳои иҷтимоӣ пас задисанд, ман кӯшиш мекунам ки аввал ёра бояд депортация кардан дар кор аст, баъд аз ҷумлаи Тоҷикистон бояд ду хоҳаз дига пешниҳод мекунем. мо бояд имрӯз у блогерое ки имрӯз дар даҳани ҳаромшон ин мусоррора бояд номи зани тоҷика дар даҳаншон бояд нагиранд. ман гуфта будам ки у блогерое ки фамилияи Исоқу Файюба хато гирифтагӣ буден, ман шуморо 3-4 моҳ пеш гуфтагӣ будам ки ай даҳани хитон тир мехӯрен. ман бачаи басабр ҳастам. ман имрӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ биромадагӣ зидди группаи бисёри экстремисто ва назартиҳои террористҳои запрещено ман барот сабурдесам. зидди муразо. но шумо фамилияи маро хато гирифтед. шумо фамилияи маро хато гирифтен, ман шуморо намебахшам. ман бандаи худоро бахшида наметавонам. ман медонам ки шумо гражданини Российской Федератсия дорен. чизое ки ман пешниҳод кардагӣ ҳастам, секунда шуморо депортатсия мекунам. но ман 2-3 видео кардагӣ будам зидди блогеро. чикоре мекунед намекунед ихтиёртон, но зани тоҷика пас назанед. но шумо маро гӯш накардед. ман барои озодии зани тоҷик имрӯз пага хунро мерезонам.